дӯстон, дар ин ҳафта ба дасти ман нашрияи Кумитаи Андоз афтод ки дар он як матлаби аҷиберо хондам. дар ин нашрия номи сарояндагону навозандагон ва раққосону ровиёни тӯю маъракаҳо оварда шудааст. гап сари он ки ба навиштаи муаллифон тибқи қонун барои фаъолияти сарояндагӣ, навозандагӣ ва дигар хизматчиёни онҳо шаҳодатнома бо шартҳои махсус пешбинӣ гардидааст ва маблағ барои фаъолияти сарояндагӣ бе ташкили судияи шахсӣ 985 сомонӣ, фаъолияти навозандагӣ, раққосӣ, барандагӣ дар ҷашну маъракаҳо 217 сомонӣ ва фаъолияти суратгирӣ ба наворгирии ҷашну маъракаҳо бидуни ташкили судияҳо 165 сомонӣ муқаррар гардидааст. ба навиштаи ин нашрия ягон сароянда дар алоҳидагӣ фаъолияти худро бе навозанда, раққос, баранда ва дигар хизматчиён барои баргузории ҷашну маъракаҳо амалӣ карда наметавонад. аксари онҳо бо роҳи ташкили гурӯҳи алоҳида ё дар тобеияти ягон гурӯҳи дигар фаъолият мекунанд ва дар бисёр ҳолатҳо бо ба даст овардани шаҳодатнома бо шартҳои махсус хизматчиёни дигари онҳо аз андозбандӣ дур мемонад. аммо бо вуҷуди ин баъзе аз сарояндагон аз мақомоти андоз ҳуҷҷатҳои соҳибкорӣ ба даст оварда пас аз чанд муддат фаъолияти худро қатъ мекунанд, вале бе қайд дар мақомоти андоз аксари онҳо ҳамарӯза дар ҷашну маъракаҳо ва барномаҳои фарҳангӣ ҳунарнамоӣ менамоянд. гурӯҳи дигари ҳунармандон умуман аз қайди мақомоти андоз нагузаштаанд. дар рӯйхати чунин нафарон номи 57 нафар нашр гардидааст. гуфта мешавад ки имрӯзҳо шумораи зиёди ҳунармандон аз ҷумла санъаткорон дар баробари фаъолияти сарояндагӣ боз ба фаъолияти блогнависӣ ё блогерӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ машғул мебошанд ва ин шабакаҳоро манбаи даромади худ қарор доданд, аммо аз ин ҳисоб даромадҳои худро мустақилона ба мақомоти андоз пешниҳод накарда истодаанд. тавре дар боло гуфтем ҳастанд сарояндагоне ки худро дар Кумитаи Андоз ба қайд гирифтанд, аммо масъулияти ба қайдгирӣ ин пардохти андоз мебошад ки дар ин масъала чунин нафарон қарздор монданд. дар ин мавод ҳамчунин рӯйхати нафарони қарздор низ сабт шудааст. агар аз рӯи радабандӣ гӯем, дар ҷои аввал Баҳром Ашуров меистад ки ҳоло 96352 сомонӣ қарздор аст. баъдан Ҷамила Каримова бо 73478 сомонӣ қарз ва ҳамин тавр дар ин рӯйхат ки аз 35 нафар иборат аст, номи Зиёваддин Нуров бо 2044 сомонӣ қарз, Нобовар Чаноров бо 1970 сомонӣ қарз, Суруш Холов бо 1026 сомонӣ қарз ва Фарзона Хуршед бо 1009 сомонӣ қарз ва дигарон оварда шудааст. дар интиҳои ин матлаб муаллиф навиштааст ки масъалаи нигаронкунанда ин аст ки аксари ҳунармандони дар рӯйхат буда доди ватанхоҳӣ мезананд, аз дӯст доштани ватан сухан мегӯянд, арзишҳои миллиро дар мадди аввал мегузоранд, вале фаъолияти худро ба қайди давлатӣ намегиранду маблағҳои муқарраршудаи андозро сари вақт пардохт намекунанд. ин амали онҳо дар зеҳни инсон суолеро ба вуҷуд меорад ки ватанхоҳӣ ба гуфтор аст ё кирдор? дӯстон, ончиеро ки дар боло гуфтем ин аз мавқеи нашрияи Кумитаи Андоз буд, вале ба ин мавод бояд гуфт ки сарояндагон низ вокуниш кардаанд. масалан Зикриёлло Ҳакимов, сарояндаи саршинос ки исмаш дар ин рӯйхат оварда шудааст, гуфтааст ки ӯ соли қабл патенташро маҳкам карда буд ва инак як сол боз ба табобати дандонҳояш машғул буда на консерт барпо кардаасту на пулакӣ ба ягон тӯй рафтааст. ӯ мегӯяд: на гурӯҳ дораму на навозанда, ҳатто дандон надорам ки ба тӯй равам. гоҳҳо хешу табор ҷиғ мезананд ки баъзан бо сабаби табобати дандонҳоям маҷбур мешавам фонограмма сароям ва ҳамагӣ 2-3 суруд мехонам ба хотири хеш будан. ҳоло ба тарбияи шогирдон машғулам. мусиқиҳоям ҳам харидор надоранд ки аз ҳисоби фурӯши онҳо пул супорам. дар ҳамин ҳол нишонаи Рустам, сарояндаи дигари маъруф ки исми ӯ ҳам барои беқайд фаъолият кардан дар феҳрист оварда шудааст, мегӯяд ки бештар дар чорабиниҳои давлатӣ иштирок мекунад ва барои чунин чорабиниҳо патент лозим намеояд.
чанде пеш рафта патент кушодам ва як миқдор маблағашро аллакай пешакӣ супоридам. Ман аслан дар чорабиниҳои давлатӣ иштирок мекунам, ки дар онҳо патент лозим намешавад. зиёватдини нурзод, овозхони маъруф ҳам ки номи ӯро ҳамчун қарздор навиштанд, гуфтааст ки аллакай маблағи қарзашро супорида ва расидашро гирифтааст. ҳамчунин мо бо баъзе аз сарояндагону ҳунармандон бевосита дар ин масъала суҳбат кардем. ҳоло биёед вокуниши қисмате аз сарояндагонро ки пеш аз барнома бо онҳо суҳбат доштем манзури шумо мегардонем. ростӣ мо ба чанде аз сарояндагон дар тамос шудем, аммо на ҳамаи онҳо ба телефонашон ҷавоб доданд. телефони мобилии муштарӣ муваққатан хомӯш карда шудааст. ё буданд нафароне ки нахостанд суҳбат кунанд ё иҷозат надоданд то суҳбаташонро барои пахши эфир истифода намоем. ба ҳар ҳол аз миёни сарояндагон Фирдавс Муҳиддинов бо мо суҳбат карда қайд намуд ки ӯ фаъолияти сарояндагиашро бар асоси шаҳодатномаи махсус ба роҳ монда истодааст. ин шаҳодатнома дар бахши ба қайдгирии шахсони ҳуқуқӣ ва соҳибкорони инфиродӣ дар шаҳри Хуҷанд аз соли 2015 ин тараф сабт шудааст, вале Фирдавс Муҳиддинов намедонад ки барои чӣ дар рӯйхат номашро сабт кардаанд. من 2015 بازرسی یگان که قبضم هم نیست نیم هم نیست همش قایدوی برای چی موضوع خیلی ربی میفر آمدیم بعضی میروید کامپیوتر دانده نیست مبلغ گذراندگی мо занг мезананд мо гузарондагӣ маблағе. тавре гуфтем имкон дорад ки сарояндагон ба таври гурӯҳӣ аз як шаҳодатнома истифода кунанд ва продюсери Ҷаҳонгир Зарипов дар ҳамин масъала гуфт ки ин сароянда бо шаҳодатномаи падараш ки дар шакли ҷДММ аст фаъолияти сарояндагии худро пеш мебарад. модари Нодира Бегим Усарзода мегӯяд ки ҳеҷ гоҳ аз супоридани андоз саркашӣ накарданд ва моҳ ба моҳ онҳо ин қарзи худро иҷро мекунанд. ҳатто онҳо ба мо акси патент бо охирин расид фиристоданд ки санаи 5 июн маблағашро дар филиали рақами 33 Амонатбонк супоридаанд. ман патентошо худам месупорам мардад ё шавҳараш. ин ягон ҳатто ягон моҳ рӯзаш таҷиқато намешад, як рӯз пеш бурда месупорем ва ҳамаи квитансияҳош дар дасти мост. ин ноҳияи спитамин месупорад, чунки истиқоматкунандаи ноҳияи спитамин аст. баъзи моҳо мешад ки мо дута ҳафтаева намерем, лекин патент супордагӣ. ҳамин тавр дӯстон, мо мавзӯи супоридани андозҳо ва даромади сарояндагон ва бидуни патент кору фаъолияти онҳоро баррасӣ доштем. агар вобаста ба ин боз мавзӯъҳо пайдо шавад, мо онҳоро дар ҳафтаҳои оянда ба шумо мерасонем.